дӯстони азиз, ҳозир мо дар бораи системаи автоматизатсия барои клиникаҳо, яъне стоматологияҳо, мисол ёки ягон клиникае ки мисол пересадка волоси, ёки ягон клиникае ки мисол зуботехника доштем, мисол умуман клиника бошад, фарқ надорад. Системаи мо барои ин ҳамин нафарҳо аст. Полни подробно ман шуморо нишон медиҳам, яъне система барои шумо чӣ метиҳад ва протсесси тамоми худи системара, процедураша ҳамаша нишон медиҳам, ки чӣ хеле бояд истифода баренаш. Хоб, аз системаи дашборд сар мекунем. Яъне ки дашборд чи аст? Дашборд яъне общи отчёта шуморо нишон медиҳад. Нигоҳ кунем. Масалан, мо инҷа вибор период дорем, яъне интихоби дата. аз 1 сентябр то масалан то 30 сентябр мондагӣ. Мо метавонем аз 1 допустим то 10 сентябр бимонем, масалан ина то 10 сентябр. нигоҳ кунед, автоматӣ вируска кам мешавад, дидем 25 000 мешавад. мисол умуман ҳамин 10 рӯза ба масалан ҳамин корхонае ки ҳозир яке аз клиентои мо ҳастай, ҳамин 10 рӯза ба 25 000 сомон масалан чи даромад карда, яъне ки даромад не виручка, общи доходе ки дар ҳамин корхона омадагӣ 25 933 сомон. расходош масалан общи расход масалан чанд сум расход шинондагӣ аст. ҳозир расходҳои корхонаша нашинондай, чисти прибиле ки дар ҳамин 1 моҳ мебинад, дидааст дар ҳамин тӯли 10 рӯза ҳамаша ҳаминҷа нишон метиҳад. ва дар инҷо духтурҳо ҳастанд, выбор враче, яъне духтура интихоб мекунем. масалан ҳасанов абдулло 6095 сомонда ҳамин 10 рӯза ба чӣ кор кардай, яъне даромад кардай. хоб, шумо метавонед ки ҳар як духтура фоиз хати монен ё ки ягон чӣ хеле ки тақсимот мекунед, метавонед аз рӯи процесси системаи худатон бимонед. масалан бо дигар духтур, масалан ҷураев ҷамшед 7820 сомон, масалан ёки давронов маъруф 1776 сомону 90 дирам. яъне ҳама тарафа вақте шумо духтура интихоб мекунед, дар ҳамин 10 рӯза уже аллакай медонем ки ҳамин духтур дар ҳамин 10 рӯзда масалан чанд сум даромад карда. ёки масалан нигоҳ кунем, мисол аз 1 допустим то имрӯз 18 то 18 яъне масалан дидем автомати сифрҳо ҳама зиёд мешавад. то 18 масалан ина давронов маъруф 2600 сомон, уже виручка дидем, виручка 32000 шид, расход 600, общий чист прибыль 32013 сомон мисол. ин общий отчёт аст. анако отчёт ОПУ-да мегзарем. отчёт ОПУ чи аст? отчёт ОПУ яъне ки отчёт о прибылях и убытках, яъне тамоми даромаде ки корхонада мешавад, ай виручка, масалан доход, себестоимост товара ё расходҳое ки дар корхона мешавад, ҳамаша подробно, ай сум ай куҷо омад, чанд сум омад, чӣ хеле омад. хоб, расходи клиника, масалан тамоми расходҳои клиника, налог, зарплата, расход лабораторияда, дополнительные расходи агар бошад, ҳамаша отдельно нишон метиҳад, общий итога нишон метиҳад ва фоидаи тоза дар 1 моҳ нишон метиҳад, ки шумо чанд сум фоидаи тоза ба даст овардед. хоб, мисол ҳозир даниёмем аз 1 то 17 выбор кардагӣ аст. масалан имрӯз 18, масалан то 18 масалан ина выбор мекунем. то 18 дидем 32613 сомон виручка ва фоида 32013 сомон фоида. масалан аз 1 бигзор ки агар 5 рӯзара агар монем агар, хоб, допустим аз 1 масалан то 5 ина дидем, аз 1 то 5 мемонем автоматики чи виручка 6530 сомон, оплачена 6020 сомон, остатка в долг, яъне долг 510 сомон. яъне уже шумо медонем ки қарздоро ҳама қадар остатка мондагӣ қарзашон. хоб, ана ин буд дар бораи отчёти ОПУ, яъне отчёт о прибылях и убытках. хоб, ана ки мерим процесси регистратсияда, яъне ресепшн тамоми ҳамон патсиентҳоро қабул мекунад. инҷа ресепшн нигоҳ кунед. ресепшн масалан мебиёяд клиент, то есть патсиент омад, ресепшн мисол даташа интихоб мекунад, ному насабша, рақами телефонша, адресша, пеши кадом врач омадистай, ёки ба кадом дард омада бошад агар,
шумо метавонед худтон пеши фалон враҷда равониш кунед. Инҷа враҷа интихоб мекунед, услугара интихоб мекунед, яъне кадом услугара мегирад. Мисол пломба мекунад, ё ки масалан мишак, ё ки масалан анализи хун месупорад, ё ки масалан намедонам ягон пломба, ё ки артикайн, ё ки масалан муоина, ё ки рентген мекунад, ё ки масалан чи имплант мекунад. Инҷа интихоб мекунед, керамика мекунад, мисол ягон чизи дигар, выбор мекунед автоматически. Мисол инҷа формула зубовтона мемонед, уже формула зубова мемонед ки ҳамин дандонаш пломба кардани бошад, формула зубовша мемонад. Продукция, яъне агар ин ҳамин услугара интихоб кардем, продукцияра интихоб мекунед, яъне ки ин ҳамин услугаба чӣ маҳсулото меравад, инҷа интихоб мекунед, количестваша мемонед. Мисол агар ки мисол на файл ручной зета плюс ман интихоб мекунам, хоб масалан количестваша мемонед, автоматик сумша худаш баровардан мегирад. Хоб ҳозир ман ира тоза мекунам ки штоби отчётҳои ҳамин аккаунт вайрон нашавад. Далше агар лаборатория корш бошад, кори ҳамин патсент, масал ягон керамика кардани бошад, агар масалан бигзор керамикаро интихоб мекунед, диден автоматик ҳамин поли ҳамин строкаи ҳамин клиент сабз мешавад. Масалан дута автоматик худаш 400 сом ҳисоб мекунад, яъне ки ҳамин керамика 400 сомон худаш ҳисоб мекунад. мега ки шумо лабораторияда автоматик ҳамин рӯзда, яъне ин дата чандума 25/08 ҳамин лаборатория керамика дута керамика карда 400 сомонаш додин уже ҳисоб мекунад система. хоб сума договор патсент общий чанд сом мешавад, оплата чанд сом мета, осадка в долг уже худаш мемонад. Агар нигоҳ кунед, як чи нишон метам. Масалан ами одам общий сумаш 300 сом будаю, масалан 200 сомон мета, осадкаи далгиш 100 сомон мемонад. Дидем автоматик номи ами одам чи аст? Номи ами патсент Обидова Малика. Автоматик дар рӯйхати далгӣ, инҷа рӯйхати далгия, дидем ина Обида, ина Обидова Малика, автоматик 100 сомон осадкаш мемонад, осадкаи сумаш, ина дидем 100 сомон монд. Агар вақте ки мебиёд оплаташа 100% мекунад, ҳозир 200 сом будай, 100 сом дига бояд битад, бояд 200 сом, 100 сом дига 300 сом мекунем, 300 сомон, ин осадкаш 0 шид. Дидем акун мебинем расходи, то есть листи далги уже дидем Обида нест, уже Обидова Малика уже нест, ай рӯйхати далги автоматик худаш удалид мешавад. хоб дар инҷа автоматик фоизи врача худтон мемонед, чанд фоиз метиҳен ҳар як врача. мо инҷа худмон мисол барномарезӣ мекунем автоматик. Допустим агар 50% бошад, ина 300 сом договори патсент шид, 150 сомаш духтурда меравад, 150 сом дигаш худи фоидаи корхонада меравад. хоб анамихел регистратсия ҳамихел рафтан мегирад. як чизи дигарро мехоҳам нишон бедам. вақте ки шумо лабораторияро интихоб карден, ин инҷа ҳозир ман нигоҳ кунед, керамика дута 400 сомон вақте лабораторияда интихоб мекунам, автоматик дар расход, все расходи мебием ина лаборатория, ина рӯзи 25 керамика дута 400 сомон автоматик худаш мешинад. датара худаш порядка кардан мегирад система. ин якум дата 25 автоматик худаш мемонад, дута 400 сомон автоматик мебурорад. вақте ки ин маънош ҳамяе ки шумо дар техникода кадом рӯзда чанд сум мисол кор кардаген, чанд сум додаген, автоматик ҳамаша инҷа нишон метавад. дидем ин беҳад осоне ки кори техникора осон мекунад. дига шумо мисол вай намекунед, яъне дига шумо ҳамо дасти ручной наменависем ки мисол лабораторияда ин қадар сум додум, вайда ин қадар сум додум. вақте анҷа қайд кардем, автоматик худаш дар расход мешинонад, худаш менависонад ки ин кори лаборатория, ин ҳамин дата ба ин ҳамин соҳа, ин количестваш, ин суммаш. хоб ана ин буд дар бораи листи регистратсия. анаку листи все расходи да медорем, все расходи нигоҳ кунед, все расходи отдельно, допустим расходи клиника ҳастай, расходи налог, газпалшина,
расход лаборатория, хоб, баъд зарплатаи ами кормандо, баъд дополнительни расходи. хоб ҳаминҷа ҳаракташа ба ғайри лаборатория худаш автоматик қайд мешавад. Дигароша масалан шумо расходи клиника ягон чӣ хариден ҳам имрӯз барои клиника ягон маҳсулот хариден, ягон чӣ хариден, даташа мемонен, масалан ина даташа мемонен, масалан 18 масалан маҳсулотҳои дандон, масалан дандон примерно ман барои мисол нависистам. маҳсулотҳои дандон бигзор хариден 200 сомон. хоб автоматик ин ҳамин рӯзи 18 дар клиника отчётда мерава. Нигоҳ кунед, ина отчётда мебиёем, ина расходи клиника диден ҳамин датаи аз 1 то 18 мемонем, баъд нишон метиҳад. ина дида автоматик 200 сом омадагиай дар барноми расходи клиника. хоб ана мехел расходи налог мешинонен, масалан налог, свет чизе бошад ҳатман даташа мемонен, намуди расхода мешинонен, менависен, сумша менависонен. хоб лаборатория худаш мерава. Зарплата тоже так. Нигоҳ кунед, зарплата чӣ хел мешинонен. масалан дашборда медроен, духтура мебинем ки аз 1 то 18 масалан Давронов Маъруф 2607 сомону 90 дирам кор кардаи. Баъд сумша битем. Все расходи медроен, допустим ина зарплата, допустим ина датара мемонем 18 бигзор ҳам имрӯз, менависонем Давронов Маъруф. Давронов Маъруф. хоб 2000 чанд сом буд? 2607 сомон. ина 2607 сомон 90 дирам. Допустим ина 90 дирам. Всё. 2608 сомон худи бардома округлятиш мекуна. Ё кен отчёта мебинем, сразу до зарплата диден автоматик мебиёд мешинад 2608 сомон гуфта. худаш автоматик ҳисоб кардан мегирад система. хоб дополнительный расход, агар расходи иловагӣ дошта бошем, масалан расходи иловагӣ чӣ буда метавонад? расходи иловагӣ да мисол 2 моҳ пас ё 3 моҳ пас шумо ягон оборудование мехарем, ё ки аз суми корхона, аз склад, то есть аз касса, ягон касса қарз метен, метавонем ки дар дополнительный расход бишинонем. уже шумо мефаҳмем ки дар дополнительный расход мо ё қарз шинондагем ё ягон расходи крупный кардагем, метавонем дар дополнительный расходи корхона бишинонем. хоб фикр мекунам як чизи дигар ҳаст, склад. инҷа склада. склада чӣ? маҳсулотҳое ки инҷа гуфтем ку продукция, инҷа вақте услугара интихоб мекунем, инҷа продукция, маҳсулотҳое ки барои инами услуга расход мешавад, интихоб мекунем, количестваша мемонен, сумша худаш ҳисоб мекунад барнома. ҳамин продукцияра, ҳамин маҳсулотҳоя шумо бояд дар склад, отдельно листи склада, ин аминоро бояд шинонем. допустим масалан нигоҳ кунед, наименование товара, номи ҳамин маҳсулот, цена продажа, чанд сум мефурӯшенаш, чанд сум хариден ҳамин маҳсулота, чанд қадар остатка дорен дани момент. дидем ин масъалаш камтар тақсимоташ душвортарай. яъне шумо бояд донем ки масалан ина файл ручной барои масалан пломба чанда файл ручной меравад, чанда зета плюс меравад, ако зета плюс пломбада ба фикр намеравад. в общем ҳамин пломбада масалан чӣ чизҳо меравад, шумо бояд точно муайян кунед. ин ҳаминҷода бояд бишинонед ҳамин переходда. вақте ки шумо переходда шинонден, тақсимотша бояд дуруст кунед. анаку якташа мисол меорам, масалан зета плюс, хоб якташ 400 масалан 380 сомонда мегирен ҳамун зета плюса ё ки 400 сомонда. ҳамин аз рӯи статистикае ки мо муайян кардем, ҳамин 380 сомоне ки якта мегирен барои 20 нафар 20% мерасад. средна барои 20 нафар. мо ҳамира переход 20 кардем. сумша хай нависондем, 20 сум омад, 25 сум мефурӯшемш. вақте ки шумо якта анемиҷада ай регистратсия, вақте ки якта продукция зета плюс интихоб кардем, нигоҳ кунед, зета плюс допустим на якта. хоб дар склад автоматик зета плюса, нигоҳ кунед, зета плюса мисол система худаш минус мекуна. автоматик остаткаи шуморо меброра ҳамин система.
хоб асадкаи шуморо мебураву ҳамҷо нишон мета. хоб анамин барои анамин чиз дар кора склад. хоб ин буд дар бораи системаи автоматизатсияи клиникаҳо. шумо метавонед ки барои дархост мондан метавонед ки дар описания номеро ҳастанд, инстаграми мо ҳаст, сайтои мо ҳаст, метавонед муроҷиат кунед. иншоалло ки бовар дорам система барои шумо ҳам осонай, ҳам фаҳмоай. назар ба дигар системаҳо бовар дорем ки системаи мо барои шумо хеле қулай ва фаҳмотар аст. раҳмати калон ки моро тамошо мекунед. ҳатман ба канали мо обуна шавед. иншоалло ки мо нав ба нав ҳамин хел видеоҳои дар дигар соҳаҳо, масалан дар соҳаи тарговлӣ, дар соҳаи производства, дар соҳаи услуга мо дигар видеоҳоро монда нишон додан мегирем. хоб раҳмати калон.